Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Раҳмон Набиеви пойтахт бинои нави муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Гузориши хабарнигорони мо. 1 сентябри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Раҳмон Набиеви пойтахт бинои нави муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар саҳни муассисаи навбунёди таълимӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти он оғози расмӣ бахшида шуд. бинои нави коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ бо тарҳи муосир бунёд шуда аз 6 ошёна ва таҳхона иборат мебошад. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ мебошад. барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ мутахассисони баландихтисоси маҳаллӣ ҷалб шуда корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ ба иҷро расиданд. коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ дар масоҳати 1.3 гектар бунёд шуда аз 4 бинои ба ҳам пайваст иборат аст. масоҳати иншооти таълимӣ бошад 16627 метри мураббаъро дар бар мегирад. ёдовар мешавем ки коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ таърихи 85 сола дошта ҳанӯз соли 1935 таъсис ёфтааст. ин боргоҳи илму маърифат ва касбу ҳунар давоми солҳои тӯлонӣ дар биноҳои гуногун фаъолият кардааст. бо дар назардошти ҷавобгӯ набудан ба талаботи замон соли 2014 сохтмони бинои нави коллеҷ оғоз шуд. инак муассисаи таълимӣ соҳиби бинои наву замонавӣ гардид ки дар осиёи марказӣ назир надорад. натиҷаи дастгириҳои ғамхоранаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баробари пешвои муаззами миллатамон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаст. имрӯз ки дар арафаи 80-солагиаш муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ соҳиби бинои нави замонавӣ ки ба талаботи муосири таълимӣ барои омодасозии мутахассисони миёнаи касбӣ ва талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад ба истифода дода шуд. аснои шиносоӣ аз шароитҳои фароҳам гардида дар бинои хуштарҳу замонавии таълимӣ пешвои муаззами миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода аз муҳайё гардидани имкониятҳои васеъ илму ҳунаромӯзӣ масъулонро барои омода кардани мутахассисони баландихтисос ҳидоят намуданд. дастур дода шуд ки дар раванди таълим ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла русӣ ва англисӣ диққати ҷиддӣ дода шавад. мавриди зикр аст ки бинои навсохти коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ дорои 28 кафедра, 146 синфхона ва 8 толори барҳавои лексионӣ мебошад ки бо мизу курсӣ, аёниятҳои таълимӣ ва муосиртарин технология аз қабили тахтаҳои электронӣ ва видеопроекторҳо муҷаҳҳаз мебошад ки барои таҳсили 3500 нафар донишҷӯ дар як баст пешбинӣ шудааст. ин яке аз тӯҳфаҳои арзандаи аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳли омӯзгорону кормандон ва донишҷӯёни коллеҷ мебошад. коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ яке аз заминаҳои асосии тайёр кардани мутахассисони миёнаи касбии тиббӣ дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. ин гуна бинои боҳашамат бо тамоми дастгоҳу асбобҳое ки барои гузарондани таҷрибаомӯзиҳо пайдо кардани малакаҳои касбӣ зарур аст сохта шудааст. ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ аз рӯи 12 ихтисос аз ҷумла кори табобатӣ, кори момодоягӣ, кори ҳамширагӣ дар косметология, кори дандонсозӣ, кори табобати дандон, кори тиббӣ офиятӣ, кори фарматсевтӣ, корҳои тиббӣ ташхисӣ, корҳои тиббӣ профилактикӣ, истифодабарии техника ва таҷҳизоти тиббӣ, ташхис ва табобати нурӣ мутахассисон омода карда мешаванд. пояи давлат нагардад бемаориф устувор, давлати поянда хоҳӣ рӯй бар мактаб ёр. маориф ин соҳаи махсус дар бахши таълим ва тарбия ба ҳисоб меравад ки мақсади асосии он ба воя расонидани ҷомеаи солим мебошад.
баланд дар доштани маърифати насли наврас дар меҳвари сиёсати давлат ва таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар қарор дошта, тадриҷан ин самт ба пешравиҳои назаррас ноил гашта истодааст. бунёди мактабу муассисаҳои таълимӣ ин заминаи асосии таълим додани наслҳои лаёқатманд ба ҳисоб меравад. соли ҷорӣ дар асоси иҷозатнома оид ба пешбурди фаъолияти таълимӣ дар соҳаи таҳсилоти тиббию фарматсевтӣ, омодасозии мутахассисон аз рӯи ихтисоси нав, кори ҳифзи иҷтимоӣ низ дар ин муассисаи таълимӣ ба роҳ монда шуд. синфхонаҳои фаннӣ, утоқҳои корӣ ва ҳуҷраҳои омӯзгорон бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ва хати интернет пайваст мебошанд. дар китобхонаи коллеҷ наздики 58 000 номгӯи адабиёти таълимӣ, методӣ, тахассусӣ, илмию бадеӣ ва сиёсию фарҳангӣ мавҷуд аст. илова бар ин, китобхонаи электронӣ бо 15 адад компютер ки бо шабакаи интернет пайвастанд муҷаҳҳаз буда дар хазинаи он зиёда аз 3200 номгӯи адабиёти гуногун дар шакли электронӣ мавҷуд мебошад. теъдоди умумии компютерҳо дар ин муассисаи тозабунёди таълимӣ 440 ададро дар бар гирифта, 109 адад принтер, 87 адад тахтаи электронӣ ва 82 адад видеопроекторҳо мавҷуд мебошад ки дар раванди таълим донишҷӯён аз онҳо бо самар истифода менамоянд. айни замон дар коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ 7569 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ки аз ин шумора 2019 нафар писар ва 5550 нафар духтар мебошанд. ба онҳо 321 нафар омӯзгор, аз ҷумла 85 нафар бо дараҷаи тахассуси олӣ, 64 нафар тахассуси якум ва 49 нафар тахассуси дуюм дарс мегӯянд. ҷиҳати мутобиқ намудани раванди таълим ва машғулиятҳои амалии донишҷӯён ба меъёрҳои байналмилалӣ, дар коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ якчанд маркази таълимию табобатӣ ва истеҳсолӣ, аз ҷумла маркази таълимии табобатии ҷарроҳия, маркази таълимии табобатии стоматология, маркази таълимии истеҳсолии таъмири техника ва таҷҳизоти тиббӣ, маркази таълимии истеҳсолии ҷамъоварӣ ва коркарди гиёҳҳои шифобахш, маркази таълимии истеҳсолии дорусозӣ, маркази такмили ихтисос ва бозомӯзии касбии кормандони миёнаи тиб, маркази омӯзиши малакаҳои амалӣ ва озмоишгоҳи таълимии таҷрибавӣ ва фароғатӣ таъсис дода шудааст, ки дар онҳо омӯзгорони соҳибтахассус фаъолият намуда ба донишҷӯён машғулияти амалӣ мегузаронанд. коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ ки солҳои тӯлонӣ фаъолият мекард, ба чунин техникаву технологияи муосир ниёз дошт. бо ташаббуси ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз як бинои наву замонавӣ бо таҷҳизотҳои наву муосир ба истифода қарор дода шуд. мо кормандони тиб барои баланд бардоштани сифати дониш, тайёр кардани мутахассисони баландихтисос ки дар оянда барои халқи азизамон хизмат кунанд, давобахши тамом бемориҳо бошанд. аз сиққидӣ кор фаъолият менамоем ки мутахассисони хуб тарбия намоем. дар ҳамин бинои нав, бинои ҳозиразамон ман ҳамеша таҷҳизотҳои нав барои мо муҳайё кардаанд. барои баланд бардоштани савии дониши донишҷӯён, барои мутахассиси хуб шудан, барои корҳои амалияшон ҳамин таҷҳизотҳоро ба мо муҳайё кардаанд. ба ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ташаккури зиёд мегӯем, ки ба мо шароитҳои назм муҳайё, шароитҳои хуб муҳайё кардаанд. бинои асосии муассиса ҳамчун бинои маъмурӣ пешбинӣ шудааст, ки дар таххонаи он маркази тестӣ мавҷуд аст. дар қабатҳои болои утоқҳои корӣ, бойгонӣ, шуъбаҳои таълим, тарбия, илм ва ҳуҷраҳои ёрирасон сохта шуданд. дар муассисаи таълимӣ ошхонаи барҳаво мавҷуд аст, ки он 200 ҷойи нишаст дорад. барои баргузории ҷамъомаду чорабиниҳо бошад, толори барҳавои маҷлисгоҳ бо 400 ҷойи нишаст сохта шудааст. дар саҳни коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ 3 майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол бунёд шудааст, ки бо мақсади ба варзиш машғул шудани донишҷӯён шароити зарурӣ фароҳам аст. бояд гуфт, ки толори барҳаво ва майдончаҳои варзишии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ имкон медиҳад, ки на танҳо мусобиқаҳои варзишии дохилии муассисавӣ, балки мусобиқаҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ низ ташкилу баргузор карда шаванд. муассисаи навбунёд пурра бо шабакаи мутамаркази гармидиҳӣ пайваст гардидааст ва раванди таълим тавассути дастгоҳҳои мушоҳидавӣ назорат карда мешавад. зимни суҳбати самимӣ бо омӯзгорон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз марҳилаҳои ташаккули тибби тоҷик, ки таърихи тӯлонӣ дорад, изҳори андеша карда, тарбияи мутахассисони баландихтисосро дар ин ҷода аз вазифаҳои аввалиндараҷаи омӯзгорон арзёбӣ карданд. ман Саид Фабдуханон ҳастам, хатмкардаи коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ. Ассалом эй сарвари воломақом, эй шоҳи мо.
السلام ای آن که روشن می نمایی راه ما سر تعظیم پیش تو فرو داریم چون این تو هستی سربر خوشبین و نیکوخواه ما. قلب ما از مقدم تو شوق و شور نو گرفت، پرز شادی گشت دل بر خود سرور نو گرفت. ای جناب عالی، از فیض قدم های شما این مکان علم ما باز نور نو گرفت. تاجیکستان را چو جنت سبز و خرم کرده ای، ملت خود را زینو مشهور عالم کرده ای. بس که از خلق بزرگی خیش داری افتخار، احترام از علم و فرهنگ کرده ای. شکر میگویم خدا را، شکر میگویم خدا را سرور ما گشته ای. با شرار مهر خود پیوند دلها گشته ای. تاجیکستان را نموده در جهان آوازدار، آبروی تاجیکانی روی عالم گشته ای. موافق است. таъкид шуд ки соҳаи тандурустии мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳифзи солимии аҳолиро ки бойгарии давлат аст дар меҳвари сиёсати худ қарор додааст. бо ин мақсад дар ҷумҳурӣ муассисаҳои нави тандурустӣ бунёд гардида бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа муҷаҳҳаз карда мешаванд то хизматрасонии тиббӣ ба сокинон боз ҳам хубтару беҳтар баром монда шавад. пешвои муаззами миллат ба ҷамъоварӣ ва истеҳсоли маводи доруворӣ аз гулу гиёҳҳои шифобахши диёр низ диққати махсус равона карданд. иттилоъ дода шуд ки дар кабинети фармакогнозия ва истеҳсоли дорувории коллеҷи мазкур 16 намуд маводи доруворӣ аз гулу гиёҳҳои шифобахш истеҳсол мешавад. соли 2020 коллеҷи тиббии ҷумҳуриявиро 2280 донишҷӯ аз рӯи 12 ихтисос хатм намуда соҳиби маълумоти миёнаи тиббӣ гардиданд. донишҷӯёни дурдасти мамлакат бо хобгоҳи замонавӣ ва дорои шароити арзандаи зист таъмин мегарданд. саҳн ва атрофи бинои нави коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ сабзкорӣ гардида гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯчаи моёншо назаршоеви ноҳияи шоҳмансур бинои хуштарҳу замонавии кӯдакистони муассисаи давлатии таълимии мактаби байналмилалӣ дар шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. муассисаи нави томактабӣ дар шаҳри душанбе аз ҷониби соҳибкори ватандӯст шералӣ холов дар заминаи дастгирӣ аз ташаббусҳои давлату ҳукумати мамлакат ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ дар кӯдакистон соли 2019 дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе оғоз гардида буд ва инак дар рӯзҳои таҷлил аз 29-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун тоҳфаи арзишманди давлату ҳукумати мамлакат барои насли наврас бо сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. фармоишгари иншоот ҷамъияти саҳомии пӯшидаи тоҷик кетеринг сервис буда корҳои паймонкории биноро ҷамъияти саҳомии кушодаи обшорон ба анҷом расонидааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ 60 нафар бо ҷои кори муваққатӣ ва маоши хуб таъмин буданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба масъулон барои истифодаи пурсамар аз имконоту шароити мусоиди фароҳам гардида дар бинои нави таълимӣ дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. кӯдакистон аз ду бинои сеошёна бо таххона барои 120 нафар иборат буда дорои 6 симхона ва як қатор ҳуҷраҳои дигари ёрирасон аст. ҳамаи 6 симхонаи кӯдакистон аз ҳуҷраи либосивазкунӣ, симхона, хобгоҳ, ҷои дастурӯшӯӣ ва ҳуҷраи мураббӣ иборат буда ҳар яки он дорои шароити мукаммали таълиму тарбия мебошад. бинои нави таълимӣ бо тамоми таҷҳизоти муосири озмоишӣ, техникӣ ва бехатарии таъмин аст ва роҳравҳои дохили иншоот бо расмҳои қаҳрамонони афсонаҳои кӯдакона ҳамаҷониба оро ёфтанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити таълиму тарбият дар ин даргоҳи маърифат бо тарбиятгирандагон суҳбати озоду самимӣ анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуданд. дар кӯдакистони нав бо мақсади ҷалби кӯдакону наврасон ба зебоипарастӣ, фарҳангдӯстӣ ва солимгардонӣ толорҳои мусиқию варзишӣ ва симхонаи гимнастикӣ низ барои ҳамаи кӯдакон таъсис ёфтааст. боғча ҳамзамон дорои нуқтаи тиббӣ, ҳуҷраи методӣ ва ду ошхонаи барҳаво бо системаи дастраскунии молу ашё ва хӯрок аз поён ба боло мебошад.
президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулону мураббияҳо бинои хуштарҳу замонавии кӯдакистонро тӯҳфаи арзишманди давлату ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои таҷдил аз 29 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маънидод карда даъват ба амал оварданд, ки барои тарбияи кӯдакону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстиву хиштаншиносӣ бо истифода аз имконоту шароити фароҳам гардида тамоми малакаю маҳорати худро равона созанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо имконоти фароҳамгардидаи таълиму тарбияи насли наврас дар кӯдакистон ба соҳибкори ватанӣ барои дастгирии tashabbusҳои созандаю бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. Атрофи бино дар масоҳати 110 метри мураббаъ кабудизор гардида нишастгоҳҳо низ гузошта шудааст. Намои биноро шабонгоҳ чароғҳои гуногун зиннат мебахшанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шомансури пойтахт сардхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази савдои деҳқонро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода аз намоиши кишоварзӣ дидан намуданд. иншооти мазкур дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Фирӯза Масиева бунёд гардида барои нигоҳдории маҳсулоти гуногуни кишоварзиву маводи ғизоӣ имконияти васеъ дорад. аз ҷумла дар сардхона имконият аст ки 2000 тонна сабзавоту мева ва 1000 тоннаи дигар намуди маҳсулоти ғизоӣ ки ниёз ба нигоҳбини хос доранд захира карда шавад. дар сардхона дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ки ҳарорати дохили иншоотро мутобиқ ба меъёр нигоҳ дошта сифати хуби маҳсулотро таъмин менамояд насб гардидааст. масоҳати умумии бино 3800 метри мураббаъро ташкил дода дар он 25 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. сардхонаи нав дорои амборҳои алоҳидаи нигоҳдории молу маҳсулот буда ҳамчунин дар он барои кашонидани бор шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида ин иқдом имконият медиҳад ки дар ҳама фаслҳои сол бозорҳои шаҳри Душанбе бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин гардад. дар ин баробар маҳсули дастранҷи деҳқонони мамлакат дар сардхона захира гардида дар ҳолати афзоиши талабот ба дигар кишварҳо низ содирот мегардад. дар оянда иқтидори сардхона ба 4000 тонна расонда мешавад. ҳамчунин дар он сехи коркарди меваю истеҳсоли консерва ба роҳ монда мешавад ки ба ин васила дар маҷмӯъ 45 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин хоҳанд гашт. ҳоло бошад дар шафати сардхона бо истифода аз шароиту имкониятҳои фароҳамовардашуда соҳибкор сохтмони маркази хизматрасонии чорошиёнаро идома медиҳад ва то анҷоми соли ҷорӣ бо тамоми шароитҳои муосир бинои мазкур ба истифода дода мешавад. дар ҳудуди иншооти навбунёд ҳамзамон як толори намоишӣ бо масоҳати 600 метри мураббаъ бунёд ёфтааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. дар намоишгоҳ асосан молу маҳсулоте ки имконияти нигоҳбини онҳо дар сардхона мавҷуд аст манзур карда шуд ки аз анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла навъҳои гуногуни ангур, тарбузу харбуза, бодрингу помидор, себу нок ва дигар номгӯи маҳсулот иборат буд. таъкид гардид ки бо роҳандозии дурусти қоидаҳои агротехникӣ ҳамасола ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат афзоиш ёфта, ҳамчунин дар заминаи қабули барномаи давлатӣ майдони боғу тогзор васеъ мегардад. ин раванд имконият фароҳам овард ки талаботи бозори дохилии мамлакат бо маҳсулоти ғизоии ватанӣ қонеъ гардида, ҳамчунин содироти он ба кишварҳои мухталифи олам ба роҳ монда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид иброз доштанд ки дар вазъияти ба амаломада ки ҷомеаи ҷаҳониро дар ҳолати ногувор қарор додааст, рушди соҳаи кишоварзӣ, самаранок истифода бурдани ҳар порча замин ва гирифтани чанд ҳосил аз як замин омили асосии таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти тару тоза ба шумор меравад. масъулинро вазифадор карданд ки барои захираи маҳсулоти кишоварзӣ аз фаъолияти чунин сардхонаҳои замонавӣ самаранок истифода бурда дар дигар фаслҳои сол низ сабади истеъмолии шаҳрвандонро бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ғанӣ созанд.
امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در کوچه باختر ناحیه اسماعیل سامانی پایتخت مؤسسه تشخیصی و طبابتی احور احوت را مورد بهره برداری قرار دادند. مؤسسه نوی تشخیصی و طبابتی در دو آشیانه اول بینای 18 آشیانه نوبنیاد استقامتی از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود سمت رشد تأسیس داده شد. مرکز طبابتی مؤسسه از بخش‌های گینکولوژی، دندان درمانی، جراحی عمومی، جراحی پلاستیکی، کسمتولوژی، پدیاتری در مجموع از 12 اتاق خدمترسانی، گوشه گیاهدرمانی و داروخانه عبارت میباشد. اتاقها و دیگر نقطه‌های خدمترسانی مرکز طبابتی مؤسسه با دستگاه تجهیزات طبی جوابگو به استاندارد بین‌المللی مجهز کرده شدند. با کار افتادگان از طرف طبیبان بلند اختصاص، همشیره‌های شوکت و دیگر متخصصان دارای تجربه غنی با اصول زمانوی خدمت رسانده می شود. ضمن شناسایی سرور دولت با شرایط مؤسسه معلوم گردید که در مرکز طبابتی 3 اتاق بستر درمانی موجود بوده. در هر کدام آن شرایط خوب مهیا کرده شده است. باید تاکید داشت که تا امروز برای گذراندن یک چند نمود جراحی پلاستیکی ساکنان مملکت به خارج سفر می‌کردند که مبلغ گران و هم وقت زیاد صرف می‌گردید. اما اکنون چنین امکانیت در شهر دوشنبه فراهم آورده شد و نیازمندان از آن به مشکلی بهره‌ور می‌گردند. تشخیصگاه از 30 اتاق از جمله اتاق‌های تشخیصی میکروبیولوژی، بیوشیمیایی، ایمونولوژی، پاتولوژی و غیره عبارت بوده با نوترین تجهیزات تأمین می‌باشد. در تشخیصگاه متخصصان صاحب تجربه ویروسولوژان بلند اختصاص به کار جلب گردیدند که با استفاده از تکنولوژی موجوده امکانیت گذراندن همان نمود تشخیص را دارد. فعالیت تشخیصگاه با استاندارد بین‌المللی HMP مطابق کرده شده است. دستگاه و تجهیزات تشخیصگاه معاصرترین بوده از کشور ایالات متحده آمریکا، آلمان، استرالیا، ترکیه و چین دسترس کرده شده است. روزهای نزدیک به مرکز باز 3 تجهیزات زمانوی تشخیصی و طبابتی وارد کرده می شوند که در مملکت بی‌نظیرند. در زمینه با فعالیت شروع نمودن باز یک مؤسسه نوی طبی در مرکز شهر دوشنبه 75 نفر از جمله 26 طبیب اختصاصمند که در خارج کشور از کورس‌های بازآموزی گذشتند با جای کار دائمی و معاش خوب تأمین شده. مؤسسه تشخیصی و طبابتی احور احوت با مؤسسه‌های مشهور ساحه تندرستی کشورهای پیشرفته رابطه زیچی همکاری دارد و در این زمینه امکانیت وسیع برای تبادل تجربه و تکمیل اختصاص کارمندان فراهم میباشد. باید ذکر نمود که مؤسسه تشخیصی و طبابتی احور احوت دومین تشخیصگاه طبی می باشد که از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود سمت رشد تأسیس داده شده است. قبلا از طرف جمعیت در کوچه ابای ناحیه سینای شهر دوشنبه چنین مرکز معاصر تشخیصی و طبابتی تأسیس داده شده بود. مرکز مذکور از شعبه‌های نفرولوژی، گمودیالیز و تشخیصگاه عبارت بوده. در آن از جانب 34 نفر متخصص ساحه به مردم خدمت رسانده می شود. شعبه گمودیالیز 11 عدد دستگاه زمانوی استحصال دولت آلمان نصب گردیده است. دستگاه و تجهیزات تشخیصگاه استحصال استرالیا بوده با استانداردهای جهانی جوابگو می باشد. مرکز دارای ماشین یاری تعجیلی با تجهیزات ضروری جهازانیده شده بوده. فعالیت آن به طور شبانه روزی براه مانده شده است. طی سالهای آخر حکومت مملکت به ساحه تندرستی توجه زیاد ظاهر نموده برای رشد و پیشرفت آن به خاطر تأمین سالمی اهالی که بایگری دولت است امکانات فراخ را به وجود آورد. این است که امروز در برابر مکمل گردیدن شرایط خدمترسانی ها در مؤسسه های دولتی تندرستی هوسمندی بخش خصوصی نیز به این سمت برعلا احساس می گردد. امروز صاحبکاران و سرمایه‌گذاران امکان دارند در شهر و ناحیه‌های جمهوری مرکزهای نو و زمانوی سالمگردانی تأسیس داده با وجود آوردن رقابت سالم در بهداشت سلامتی اهالی سهم گذارند.
اتاقهای کاری و خدمترسانی، دالان و جایهای منتظرشوی میزاجان در مجموع بینای مؤسسه تشخیصی و طبابتی احور اتوت با استفاده از مصالح بلند صفت ساختمانی تعمیر گردیده است. نظام کار یا قبول و تشخیص و طبابت خاصه خدمترسانی ها در مؤسسه مرکزانیده شده می باشند که با این راه از یک جانب صفت تشخیص و طبابت تامین و از طرف دیگر وقت به مراتب صرف می گردد. سرور دولت با صفت کارهای انجام یافته و شرایط فراهم گردیده در مؤسسه نوی تشخیصی و طبابتی بهای بلند داده ابراز داشتند که با چنین امکانات فراغ از کارمندان پورا روانه نمودن مهارت و ملکه کسبی و سهم ارزشمند گذاشتن در سالمی اهالی طلب می گردد. در ناحیه شهر نو زنان و بانوان هنرمند با مقصد تلف نیافتن میوه و سبزوات هر گونه خورش، شیرینی ها و کنسروه های میوه و سبزوات را آماده می نمایند. گزارش اهل‌الدین نورالله از ناحیه شهر نو. استفاده самароноку оқилонаи обу замин манбаи асосии даромаднокӣ ва пешбурди зиндагию рӯзгор ва ҷойҳои кории мардуми ноҳияи шаҳри нав мебошад. илова бар ин маҳсулоти аз замин истеҳсолшуда барои таъмини бозори дохилӣ бо маводи ғизоӣ, таъмини сабати истеъмоли аҳолӣ ва таъмини яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ мебошад. ноҳияи шаҳри нав дорои майдони зиёди кишоварзӣ мебошад ва замини зархезаш барои кишту парвариши ҳама намуди зироат аз ҷумла сабзавот мувофиқ мебошад. дар ҳамин замина ҳар як оила дар ин ноҳия ба миқдори зарури сабзавот киш мекунад ва барои таъмин намудани хонавода бо маҳсулоти сифатноку серғизо дар давраи зимистон бонувон аз 200 то 300 қутии шартӣ ва аз ин ҳам бештар консерваи меваю сабзавот, хӯриш ва шириниҳои гуногун, афшура ва чанд номгӯи дигар захира мекунанд. захира намудани маҳсулоти кишоварзӣ бо чунин тарз дар мавсими фаровонӣ масъулияти оиладорист ва ҳар як бонуи хонадон бояд инро дарк намояд. дар хоҷагии мо дар соли 2020 дар майдони 700 гектар ғаладонагиҳо, дар майдони 100 гектар зироатҳои техникӣ ва дар майдони 150 гектар сабзавот киш кардем. ана имрӯз ғаладонагиҳо аз заминҳои обӣ 50 сентинер, аз заминҳои лалмӣ 18 сентинер ҷамъоварӣ шуд. деҳқон бояд заминда кор кунад, замин холӣ намона. албатта меҳнат ки кардӣ, замин ноумед намекунад. дар ҳамин деҳа моҳон 1 гектар замини деҳқони хоҷагӣ ба номи Аминаи бобомро дорем. дар ҳаминҷа моҳон картошка, пиёз, лубиё, ҷугори макка, ҳама чӣ коридагием. дар пеши назди ҳавлигии худ мондаям. дарахтҳое ки мани дида истодаен, анҷир, шафтолу, анор, ту сола зимистона захира кардагием ва банкҳое ки дида истодагиитон ҳамаш дар зимистон моҳон тару тоза барои истеъмоли худмон тару тоза тайёрӣ дида мондагӣ. дар самти нигоҳубинӣ ва парвариши чорво бошад чорводонони ноҳияи шаҳри нав таҷрибаи ғанӣ доранд. дар хоҷагӣ мо 180 сар фақат моли калони шохдор парвариш карда истодаем. ана ҳозир ширҷӯшӣ аз ҳар як сар модагов ба ҳисоб меонад 12 литри туғри омасод. аллакои мо захираи хӯроки чорваам ҳам ана хӯрокҳои серғизо аллакои мо амборода гандум, ҷав, ана кунҷола, макадон. барои хӯроки чорво мо 20 гектар макадон коридагем. яке аз омилҳои асосии рушди соҳаи чорводорӣ мустаҳкамии баъзаи хӯрока мебошад. ба таҳқиқи олимони соҳаи чорводорӣ аз рӯи меъёри хӯрондани чорво асоси зиёд шудани маҳсулнокӣ аст. кишоварзӣ ва бахшҳои гуногуни он хусусан чорводорӣ барои ғанӣ гардидани буҷаи аҳолии ноҳияи шаҳри нав манбаи вижа ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ марҳила ба марҳила тамоюли зиёдшавӣ дорад. Аҳлидин Нурулло, Баҳодури Қурбон, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. тамошобинони азизу арҷумандӣ буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансият, хонобод бошед.